Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи чоршанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯсте, чоршанбе бозори Гаравтӣ, лави дарё. Наворо сар мекунем аз гови гусаладор. Гови гусаладори сурх, гусолаш мода, саҳар бега. 7-8 литр шир дорад. Нарх навош 25 000 сомонӣ. Боз ҳам муомила дорад. Бозор 22 000 сомон кардааст бародаро. Имрӯз бозор тунуктара баъди ид айкон худтон мефаҳмед. Бозори баъди ид тунуктар, ба қадри имкон ҳаракат мекунем, навор мекунем бародаро ҳамаи намуди моллора. 25 000 ҳами гова гуфтеста, 22 бозор кардааст бародаро. Хоб, шумо бошад яктаи лайка монда, навора то охир тамошо кунед ҳатман. Фикротонро дар комментария нависем ва лайкҳоро фаромӯш накунем бародаро. Ҳамаи намуди моллоро иншоалло навор мекунем. Гови гусаладори аллаҳ, гови ёштуюм гусола. Хоб, нарх навош 18 000 сомонӣ. Суту қанча бона? Хоб, 3 литри ду вақт 6 литр шир дошта бародаро. Гусолаш мода. 18 000 сомонӣ муомила дорам. Қанча қилди бозар? 15,5 16 000 сомонӣ бозор кардааст бародаро. Гови алаи маҳаллӣ. Хоб, 988 3 0 484. Харидоро боша, марҳамат. Хонада бо гов доштааст бародаро, дига хел гова. Бародаро, ина яктаи дига гови гусаладори якумзой, якум гусала, гови ёш зард. Моли тоза барои молкунӣ, гусолаш мода будааст. Саҳари барвақт 18,5 ҳазор сомон бозор кард мега, ҳозир бошад 18 000 сомонӣ кардааст. Саҳари бега 6 литр шир дошта гусолаш. Гусолаш неки соза, миёндароз хушрӯ. Мана чочои гов. Марҳамат. 18 000 да ҳозир надодааст сай бародаро. Бародаро, ина яктаи дига гови гусаладор, гусаладори гови гусаладори бахват. Нархаш 25 000 сомонӣ муомила. Гусалаш буқача? Гусалаш буқача. Ширша чанд гуфтем? 6та? 10 литр саҳару бега бародаро. Хоб, бозор чанд кадака? Бозор бошад ай 22 000 сомонӣ ягончи гузашта бите гуфтестодай бародаро. Гови бахвата димзо ай бародаро. Гов ёшай, маълум ай, аяму танаш маълум ай бародаро. Марҳамат. Ай 22 ягон сум гузашта бите гуфтестай бозор. Ҳозирашта додагӣ нест. Яктаи дига гов омадаеста. Ишам гов ёш буда, дуюмзо ай. Чанд пул будаи? 18 000. Чанд зой? Дуюмзой? Дуюмзой. Гусолаш? Яфтаина мода. Шириш чанд қа? 6 литр ба гарантиш. Бозор чанд кард? 16 16,5 ҳазор сомонӣ бозор кардааст бародаро. Гови шикамдор будай. Неки ёшай бародаро, ина шохош маълум ай. 6 литр ба гарантиш саҳару бега. Гусолаш мода. Бозор чанд кард гуфтӣ? 16 16,5. Хоб, рақами телефон. Номери телефона гап зан. 937 77 03 79. Харидоро боша, марҳамат бародаро. Адрес Калхозобод. Мана чорчорша бинед як бор. 6 литрда гарантия метем меган. Мебарем, меҷӯшем, месанҷем, баъд смоша метем. Бародаро, ина яктаи дига гови гусаладор. Иш гови карпат будааст. Мана чочош. Нархи навош 24 000 сомонӣ. Номерошам мегирем бародаро. Хоб, гусолаш мода, я? Гусолаш мода. Ширш чанд қай? 10 литр саҳар бега. Акун бо месанҷенда агар ягон харидорӣ кардем. Хоб, бозор чанд кардира? 21000 сомонӣ бозор кардестай. Додагӣ нест. Созе уна гов қати ва наиш ҳардуш да як номер будааст. Номероша мегирем. Ку номероро гап зан. Номероро. Номероро гап зан. 901 30 11 66. Дута гов ҳастай бародаро дар ҳамин рақамҳо. Метавонед харидорӣ кунем ба ҳузур бо дили пур. Ана акам подписчики мо будааст. Омода салом кардем, не ҷияно қатӣ омода. Не гап нест. Молои не акай бародаро, одами боварӣ ба дили пур метавонед харидорӣ кунед, доставка ҳам дорум мега. Ана ҳамин дута гов. Мо навора дальше давом метем бародаро. Хоб, ана и пеши буқача омадагем, 8000 мега буқачара муомила дорам. Qorani qancha deyapsiz? Ish 9500. Bozorda nechi qildi? Qayoqmi? Bozor hozirashda narxi aniq nakardааст бародаро. Имрӯз гуфтем ки бозор тунуктарай, мол кам, харидорам кам, одамам камтарай. Лекин ба қадри имкон навор мекунем бародаро. 9.5 ва иш 8 гуфтем, 8000 муомила дорад. Сюда буқочаҳо ҳастанд ки. Ина буқои маҳаллӣ ала хел сурхалаву сиёҳалаву ина марҳамат 10000 сомонӣ будааст. Ино айнан барои ҳамин сезони алафта алафбоб будайда 10000 сомонӣ муомила дорад. Бозор чанди кад ака? 8.5 дута шекадагиай 88 инаи сиёҳалара. Буқои ҳамин маҳаллии хидмон. Марҳамат. Размерошон средняя. Не майда, не калон. Савдо шида буқачаи хеле пародаш хушрӯ ба зеб. 8500 сомон харидааст бародар. Нархш камтарак баланд шидагиай, лекин пародаш ба зебай. Соза. Ба ҳар ҳол созай бародар. Ҳамин пародаша ба зебии мола ба ҳисоб бигирем, созай нархш. 8500 харидааст. Бо фикротона нависед дар комментарий. Пеши буқои калон омадагем, буқо барои бастан, буқаи карпат. Ай ҳоҷӣ, чанд пул ҳоҷӣ? Чанд пул? 20000 муомила дорад. Бозор чанд кард? 16 16.5. Ана бародаро, барои бастан беҳтарин вариант. Буқаи карпат будааст, барои зот ҳам мешавад. Париданаш созай охи? Париданда чӣ хелай? Зура, зура. Гап нест ака. Ду тараф парид мега уже. Гап нест. Сарошам мемонад. Бародаро, буқа барои бастан. Буқаи сиёҳ 13000 сомонӣ. Не бақбақоша бинед таи гардана. Буқа созай 4 кунҷак, фақат ира тарбият кардан дар кор фарбе шавад. 13000 сомонӣ муомила, 12000 сомонӣ бозор кардаистай бародаро, ҳозирашро додагӣ нест. Бародаро, инҷа буқо барои бастан омадааст, буқои средний. Карпатшам аст, сиёҳҳои маҳаллӣ ҳам аст. Як бор худтон ай қафош тамошо кунед. 14000 сомонӣ муомила доштай бародаро. Инаи дуташ карпата дидем, инаиш анаишам қавси хушрӯ будай. Яке вале пашм напартофтайда. 14000 сомонӣ бародаро муомила дорад. Хоб, дута, чорта, шашта, ҳафта будааст. Ҳафта як хел нарх. Ҳамаш барои бастан. Бародароне ки барои бастан буқа мекунем, мана 14000 муомила дорад. Ози бо бозор чанд кардагишам мепурсем. Бародаро бозорда харидаро 11,5 ҳазор сомонӣ кардаиста мега, ҳамаша якҷояги ҳафташам хел мегирим гуфта 11,5 ҳазор сомонӣ надодааст бародаро. Хоб ина пеши буқачо омадем, бо буқачоро бисёртар бирем, бале шики буқачо бисёртара. 9 000 сомонӣ мега муомила дорам. 9 000 сомонӣ муомила. Ина иш камтар харобтар буда. Хоб мана иш нормально. Бозор qanchadan so'rayapti? Shuhrat aka, bozor. Ҳар душа дар якҷоягӣ 16 000 сомонӣ пурсида истай мега. 8 000. Килобаркаш? Килобаркаш 50 сомонӣ метр мега. Буқа барои бастан, буқаи калон ним тайёр да, иншолло тез да бо фарби вес мегира. 50 сомонӣ килобаркаш карда метр мега. 49 сомонӣ харидор кардааст мана. И сияҳа чанд гуфтӣ? Сияҳ ҳам нарх, ҳа? 50 сомонӣ килобаркаш метр мега бародаро. 49 сомонӣ харидор пурсида истодагиай. Ҳозираш додагӣ нест. Хоб ина пеши барро омадагем. Барро ҳамаш пушхор. 2600 сомонӣ гуфта истодагия, боз ҳам муомила дорад бародаро. Бозор 2200, 2300 карда иста, ҳамқаи фурӯхта исте мега бародаро. 2200, 2300 фурӯхта исте мега. Думбадорош ҳам ҳаст, миён дароз, ҳар хел вариант. Пушхорои акаи Камол, аниқтараш барои акаи Камола. Молои гаравтӣ. Бародаро наворо дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Касе то ҳаминҷара то охирша тамошо кард, дар комментарий рақами 22 нависен, чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмед. Ҳатман лайкҳоро монед, иншолло интизор шавед. Пага панҷшанбе бозори Калхозобод, пагаи дига Ҳоҷи Шариф. Иншолло бозорҳоро мебурорем. Саломат бошем бародаро, раҳмат барои дастгиритон.